салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа ки як шаб ҳаста, шаби ҷумъа ҳаста, рӯзи баъд рӯзи 30 солаги истиқлолият, рӯзи хушбахтии тифлакону кӯдакон, рӯзи озодии тамоми мардуми тоҷикро ба ҳар як кадами шумо муборакбод мегӯям. дӯстони азиз, аз ҳар як кадами шумо хоҳиш мекунам ки бисёр менесед дар масъалаи ниёзмандӣ моро ба назар мегирӣ намегирӣ. мақсад чӣ қадар менеса ҳар смсҳои шумо ба мо мехонем. дар ҳақиқатан мутаассифона ҳамаи имконияти ҷавоб гуфтан надорем. ба ҳамон хотир бубахшем моро. мо то ҳадди имкон чӣ қадаре мо кори зиндагӣ дорем, аммо вақте нест ки ҳар як смс ҷавоб гуфта ба ҳар як шаҳре ки шумо мегӯед мутаассифона ман рафта наметавонам. агар ман ҳозир бигӯям ки ман ба ҳамон шаҳра мерам, ҳамун суме ҷамъи шаҳр раҳбали манам бити дигар хел манам мефаҳмам. ба он хотир чӣ қадаре тунистам аз ҷайби худам, аз кисаи худам иншааллоҳ мерам. ба хотири Аллоҳ 1 сумай 10 сумай видео карда ба ҳар як кадами шумо ба хотири Аллоҳ мерасонам. дӯстони азиз, як чӣ гуфтанӣ ҳастам ки бародарон хоҳарое ки мақсад хеле сатҳи зиндагишон камтар пасттаре, парвардигор мушкилотро осон гардона, бисёр менависед ки мо шароити ҳамаи билетҳои қимата гирифтан надорем. агар ки имконият боша ягон бародаре ки совет бите ки билетҳои арзон мефурӯша, ман ҳамин рақамое ки дар экран мебинед, акай Орзу ҳастай дар Москва. ин худаш юрист ҳастай, метавоне ки ба масъалаи документатсия, масъалае ки судӣ боша, худо акай ҳеҷ каса ба ин мушкилот гирифта накуна. агар ки боша метавоне ҳам барои юристӣ, барои вапросҳои ҳамин судебнӣ ва барои билети арзон ки ман даже метавоне муқоиса кунӣ нархи билети ина ба нархи билети дигар ҷоҳо. ба ҳамон хотир метавоне хоҳиш мекунам дар кадамият ки билет дар кора дар ҳақиқатан ки вақти хоҳар бародаро нагире ки вай бо худш касир дора. қатъи ака Орзуҷон гап занед, иншааллоҳ бо аз номи бобоҷон гап занед, иншааллоҳ бо скидка мекунад. нархош хеле арзонан, метавоне аз Москва, Тоҷикистон ба тамоми шаҳрҳо иншааллоҳ ҳастанд. ба ҳамин хотир дар ҳамин рақамҳои ака Орзуҷон занг занед, аз номи бобоҷон салом гӯед ва нархҳоро бифаҳмед. агар ки париде дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бошед. ба ҳамин хотир биёед Тоҷикистони азизи худмон иншааллоҳ обод аст, озод аст. шукронаи ҳар як неъмат, шукронаи озодӣ ки диде ки чӣ қадар ватани хӯраму ободу озод дорем. алҳамдулиллоҳ. валлоҳ қасам мехӯрам ки ин на аз тарс аст, на аз ягон гап аст. алҳамдулиллоҳ озод аст. иншааллоҳ касе намоз мехонад, касе мақсад рӯймол медозад. чӣ қадар алҳамдулиллоҳ то мо дар Москва мешунем, ин ҷамъиёт тамоман дигар гап аст. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ягон фитнаот наравед, битонед ҳамавақт дуогӯ дар ҳаққи ватани азизи худ бошед. як бори дигар рӯзи саиди ҷумъа муборак. як бори дигар 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро бар ҳар як кадами шумо муборакбод мегӯям. чӣ қадар тифлакони хушу хурсанд. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. худо нигаҳдор.